Субҳ бахайр, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳаматон сиҳату саломат ҳастед. Мо, шукронаи Худо, созем, хубем. Ва дар ҷамъи дастархона дохтум барои кӯдакора. Ба ҳама рӯзи хониш муборак. Ҳоли торта мебарам, мемонамшона. Бояд Маҳваша садик бубарам. Фарика мактаб бирова, Соня ки обедхонаи обедӣ мерава. Ҳамеро хостам ҳаминҷа сар кунам, бо ваёрам нишон метавам. Ҳозир торта мебарем. Инем хеле хушрӯ омадаи торт, ба мазак. Нами хел. Хай, дӯстои азиз, бо ҳозир Фарик рафтана мегираму Маҳваш рафтан мона мегирам, видео мекунам. Боз Соня рафтанша. Фарик тайёр шуда. Торик неки. Хай. Ба маска меб. Ина Маҳваша тайёр кардем. Кати Фариза мегирем, мебаремша. Салом намакачун. Маҳваш дикада ҳоли тайёр. Бирем тарафи садик, чӣ гап меша. Ҳама мактаб рафта. Ҳоз миё, бо бега меои, мебаремша. Эй, маймун. Бега меои, мебаремша. Уша мондем, иш гирия. Ина, дӯстои азиз, Соняро тайёр кардем, мактаб мебаремша кати Фариза. Ина Фариза апашта хушрӯ шида, ира мактабда мемонем, тамом. О. Иро мефор фақат қити мо бигарда. Топ топ. Гул гул. Мерем ак мактаба, Фариза? А. Э, не, ту ҳам дарс мехонӣ. Э, биё. Чӣ да? Ва дӯстони азиз, инҷо қариби сирк расидем. Инҷа бо кӯдако кам кам гап задам. Овозо пасти бад будай, барои ҳамо бо хостам ай болош гап занам. Инҷа сирк аз рӯзи нӯҳум дар болои ях мешидай. Фариза сирку, сирку гуфтесай. Инаҳа сирка камтарак гирифтам. Ман гирду навоша хушрӯ кардиям. Иҷо боша, ҳамин ҳардуш бозӣ карда рафтанд дар дареи мошин, дар дареи автобус. То ҳамон мактаба бозӣ кардиянд ҳардуакаш. Мо фуромадем ай автобус, камтарак ҳамҷода гулият мекунем. Барвақт ҳозир ба медрои мактаб. Чӣ гирифтӣ? Чие? Зубаски? Зуби гирифтем, мармелад. Соня мороженое. Мадонна. Битарсед. Инҷа камтар гулият мекунем, баъд Соняро гусел мекунем, пеши муаллимаш медурем, ба хона мерем. Шурӯъ бес. Молодец. Ча. Партов шудай, Фариза. Сурат диги мега. Рафтем. Не, ина қыз. Чида? Мактабуш овардем. Мерем ака. Фариза. Зиқ шудӣ? Я пашамонда ку мера и права и проводница шида, як ҳамаро проводить мекунад. Соат 4 шуда, дӯстони азиз. Соня хона омад, вале Фарик наомада. Теза как давидом биромадум, Фариза хоба. Биём ку Маҳваша бигирам. Якум рӯзу чунонро мондагӣ будам, занг назадиян. Гиря накардаида. Бирам ака, бигирамш. Бозӣ кадай. Маҳваш. Чӣ хел будай садик? Бомӣ, чӣ кор кардед? Бозӣ кардед? Ина Маҳваш як бисёр дугона карда будай, бо бозӣ карда будиям, бозича доштиян. Бо пага бисёр бо меомадай, бас саҳарӣ. Хушрӯ рафтай, ягон муаллимаша ғам нададай. И садика нағз дидай, барои мо муаллимаша ғам надодай, ба ду кӯдако бозӣ кардай. Дӯстони азиз, аз ҳаман миннатдорум, ки моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. Аз ҳамаатон миннатдорам, дӯстони азизам, ва дар ҳамин ҷо боша видеоро ба поён мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи Худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мову шумо бошад. Агар имконияташ бошад, поделиться кунед ва бо видеомона нав ба нав мекунем. Кӯшиш мекунем, ки видеои ҷолибтар бикунем баҳри шумо. Аки ки мактаб сар шид, садик, мактаб, кор бисёртар мешавад, мумкин видеоам бо ҷолибтар бишавад бо кӯдакҳо. Дар ҳамин ҷо бошад, бо шумо хайру хуш мекунем, дӯстони азизам, хайр.